интихоботи парлумонии Тоҷикистон. Бар асоси фармони Раис ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон, интихоби вакилони Маҷлиси намояндагон ва маҷлисҳои маҳаллӣ рӯзи 1 марти соли 2020 баргузор мегардад. бо ҳамин фармон замони интихоби вакилони Маҷлиси миллӣ 27 марти соли 2020 таъин шуд. маҷлиси олӣ парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон аз ду маҷлис, маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагон иборат аст. маҷлиси намояндагони Тоҷикистон палатаи поёнии маҷлиси олӣ буда 63 вакил дорад, ки 22 нафари онҳо аз рӯйхати ҳизбӣ ва 41 нафар аз ҳавзаҳои якмандатӣ интихоб мешаванд. палатаи болоии парлумон маҷлиси миллӣ 33 вакил дошта, 8 нафари онҳоро раис ҷумҳур таъин мекунад. соли 2020 дар Тоҷикистон дар баробари интихоботи парлумонӣ интихоботи президентӣ ҳам баргузор мегардад, вале феълан санаи баргузории интихоботи президентӣ маълум нест.